Шоу-бизнеси тоҷик дару тиреза надорад. Ҳар ки хоҳад меҳмон мешавад ва ҳар чӣ дорад дастовез меорад. Лайли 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 ҷон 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 мара кушти ба армон. Лайли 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 ҷон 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 мара кушти ба армон. Сари пуштан омадӣ вой вой дилак макардӣ вайрон. Сари пуштан омадӣ вой вой дилак макардӣ вайрон. Мо ҳам бо дасту остини барзада ба ин майдон омадем ва он қадар булаҷабиҳое дидем, ки як ба як онҳоро ба шумо хоҳем гуфт. Аммо бо навбат. Нахустин чизе ки моро мутаассир кард ва ҳоло ба шумо ҳам мегӯем, овозҳои бриллиантӣ ё алмосист. Оҳ, чаро зиндагии ширини маро талх кардӣ? Чаро ҳаёти маро барбод додӣ? Ҳаргиз туро намебахшам, намебахшам, намебахшам. Овозҳои бриллиантӣ аз сарояндаҳое иборат аст, ки садои ғайриоддӣ бо мусиқӣ ночаспон ва фарқкунанда доранд. Фарқкунанда ба ин маъност, ки таваҷҷӯҳи дилхоҳ шунавандаро зуд ба худ ҷалб мекунанд. Мақоми сеюм насиби Илҳом Муродов бо таронаи Пазмон аст. Пазмон манам, пазмон манам, доғ аз ғами ҳиҷрон манам, оташ ба дил, оташ ба ҷон, оташ дар оташдон манам. Сегонаи ин рейтинг аз миёни 10 клип интихоб шуд. Онҳое ки вориди рӯйхат нашуданд, шояд ҳанӯз шонси ситораи шоу-бизнес буданро доранд ва як нафар аз ин феҳраст ҳоло муаррифӣ мешавад. Бахтиири Сангалӣ, ки «Ай ёрам» мехонад. Ай ёрам, ишқи ту дар дил дорам, ту ёри вафодорам. Аммо Нурхони Назар бо суруди «Ишқи ман» мақоми дуюми рейтингро муаррифӣ мекунад. Ту будӣ нури чашмонам, ту будӣ қуввату ҷонам, вале рафтӣ ту аз наздам, ғарибу зору танҳоям. Далели рушд кардани овозҳои алмосӣ шояд ҳамон гунае ки бархе намояндаҳои шоу-бизнес иқрор мекунанд, пул бошад. Вақте ки мо пул дорем, обрӯи мул дорем, агар чизо бошем ҳам овози булбул дорем. Ва аммо шуморо зиёд мунтазир намекунем. Дар зинаи аввали сегонаи мо як ҷинси латиф истодааст. Барои нахустин бор муддаии курсии президентӣ шудани як бону дар Тоҷикистон ба интихоби фариштаи Фурайдон ба унвони пешсафи рейтинги имрӯзи мо ҳеҷ иртибот надорад. Ин бону, ки аз бачаи кулобӣ васф мекунад, ҷои аввали рейтинги алмосиро аз шири модараш низ ҳалолтар кард. Ма садқа шавум ҷангали серзаргӯша, и бачаи қад баланди ҷома пӯша, пӯша пӯша ранги баранг мепӯша, ма оина шавум бача бубина рӯша, пӯша пӯша ё ранги баранг мепӯшае, ма оина шавум бача бубина рӯша. Дидаи ман бароҳат бачаи кулобӣ, дил бурдӣ бо нигоҳат бачаи кулобӣ, дидаи ман бароҳат бачаи кулобӣ, дил бурдӣ бо нигоҳат бачаи кулобӣ. Омадаам ба боғат то бигирам суроғат, ба дил намонад оғат бачаи кулобӣ. Ҳамин фаришта ҷои дигар мехонад. Лаби об дур будая намерафту мешидай, ошиқи зур будая намекарду мешидай, оҳ ошиқи зур будая намекарду мешидай. Шояд агар ин бону дар баробари ошиқи сарояндагиро ҳам намекард, беҳтар буд. Бинандаи азиз, ин рейтинг ё ҷо ба ҷогузории садоҳо ғайрирасмист. Агар мабодо бо мо розӣ набошед ё пешниҳоди дигар доред, дар сайти озодагон.ком бинависед. То рейтингҳои дигар садои худро ҳифз